Хуҷанд. Аз нарху нави мошино шуморо бохабар месозем. Ба канал обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед, бародаро. Якте лайкотонро бизанед, видео поделиться кунед. Чӣ хел мошино дар бошад, дар комментар нависан гиред. Мо ина рафта рафта съёмка карда пешкаши шумо гардонда мегирем. Камта одаме ҷамъ мекунем, бародаро, баъд аз ҳей навор мешавем. Овара сифрали як койка бадорам. Tojikcha bilmaysiz, ha? Man bilmayman. Yo'qala. Дута одам, якте лайк, бародаро. Мошин шахта ашкиша даромад, ашки даромад. Привет, привет. Салом алейкум. Панҷта одам, якта лайк, бародаро. Панҷта одам ва якта лайк. Лайкатона бизанед, бародаро. Салом алейкум, ако. Кемери 50. Кемери 50 чӣ мешавад бо? Салом, ака. BMW GC. Ҳозир мебинем. Ой, шумо менависам, лайк намезанетон, бародаро. Бизанед ҳамон лайкотон охи. Шиш одам. Раҳмат. Ду лайк. Яхши съёмка кардан мебинем, бародаро. Камта одаме ҷамъ мекунем. Ифтайна. Вақтфи. Яъне ин инҷа ҳозир пур мешавад. Ҳозир ин инҷа мошина ҳозир пур мешавад, сечка. Ин чӯ лайк намезанед, то 18 одам, бизанем лайка. Рӯи экран ду бор бизанед, бародаро, лайк бисёртар мешавад. Бизанед. Ягон лайк надорам гузашта. Эбо қалам. Лайк монда мешавад, одамо лайк рафтан. Ку одама камта ҷамъ мекунем, бародаро, лайка бизанед. Лайк даст. Рӯи экран ду бор занед, лайк бисёр мешавад. Ду бор рӯи экрана. Ду бор рӯи экрана, бародаро. Ина, ина, намехел лайк занед. Камта одам бисёртар мекунем, бародаро. Лайка мезанем. О, 41 одам, бизанем лайкотона, бародаро. Ҳозир мошини даромадагӣ, буромадагӣ ҳамаша съёмка мекунем. Рамоё, лайка бизане, лайка. Атего. Салом, Атего. Атего, пага съёмка мекунем. Лайка бизане, лайка, Рамоё. Не. Сечка, солай 99. Газа евро 4 мотори ду будааст. Оз нархча мепурсем. Шумо лайка задам бигире. 70 та одам. Бизане ҳамон лайка, родноё. Чӣ хел мошин дар коша, баъд нависан гиред дар комментария. Лабо гиред, лабоям мегирем ҳозир. Кани, бародаро, як падаш кунем. Бизанем лайка. Рӯи экран ду бор мезанем, родноё. Рӯи экран ду бор мезанем. 46 одам, яктаи лайк. 10 та лайк шуд, родноё. Нависан бигирем, нависан бигирем, ҳамаша хонда хонда рафта съёмка кардан мегирам. Шумо нависан. Астра. Ҷи илтимос. Хуб, асриҷам мегирем. 67 нафар, яке лайк бардор. Ина рафтем бардор, ина кун АП съёмка мешем. Лайк бисёр кардед, одам бисёр даромад. Бешам бакам ҷода. Ку рафтем бародар ҷои ман нависем кун. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк мебардем. Ин 07 бародар айна. Ин 07, ин 07. О, ана якта дига 07. Соҳиба ин эҳсос накунед. Ин 07 ча. 21 06 нависем. Чӯ фарқи 07. 04 92 74 66 78 будааст. Ина якта дига 07. Ин мотораи 06 будааст 2003 92 702 40 00. Харидоров марҳамат. Ку бо чӣ мошин гирем? Инаш чанд та гуфтасе буд? 50 тами 60 куси буд ин 07. Асреҷи. О тарафи Opel мерем бародар. Opel ози нав даромадааст. Ина тарафи Opel оли мерем. Ина ин сечка 11 11 чанд бошад ин? Чанд пули нархаш? Нарх чанд буда? 100. Так сяне. 100 ҳазор сомон. Сечка брак, ана, сечка нишон додам кози. Ина як дига сечка будааст. Сола 99 мотор 1.8 объем. 1.8 объем будааст. Механика. Нарх чанд аст? Техосмотр утилизация дорад. Нарх 80 ҳазор сомон тасян савдо мешавад. Ина номерашро мебинем, марҳамат харидоро. Харидоро марҳамат. Ку номеро ҳаст? 92 995 02 22. Харидори сечка марҳамат. Не бре шампан будааст. Ина салом. Соли 95 мотор 2 бензин газай набудааст бародаро. Дарош маҳкам даст, коробкаш автомат, дута электропакет. Салонош латта. Марҳамат бародаро. Бутун салон дуи Мерседес 174 ҳазор пробег дорад. Красава бародаро. Ина. Нарх чанд кусе? 65 ҳазор сомон кусе. Ин рақамошон. 92 77 757 10 10 будааст. Харидор мошино марҳама бародарҷоно. Инами номерро занг мезанед, мошина савдо кира мегиред. 65 ҳазор сомон. Не, Мерседес мегиред. 2015 сеюм бензин будааст. Яъне 98 нафар бародаро якти лайк. 98 нафар якти лайк бародаро. Honda серви мегирем, мегирем бародаро. Honda серви ҳам мегирем. Ин инҷа 202 сеюм кузов будааст. Аз ҳамаша мегирем, шумо лайк задан бигирем, рӯи экран дубор бизанед, лайк. Лайк бародаро рафтан. Так. Honda серви. Ин ами ряд ба серви шуда эдако. Ку серви ҳаст ми? Ана серви, ана ин серви. Ин Санта Фе меём. Санта Фе будааст. Ҳавзи амин чи бродагар мегирем сразу. Так. Opel Бешка бинед ака. Хуб. Ҳозир мебинем. Хуб, бо чӣ хеле мошин бинем бародарҷоно? 121 нафар. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк мебардорем бародаро, камтар одам бисёртар шавад, мо мотиватсия шавад, рафта рафта сиём кардан мегирем. Ҳавои хунук хунук нафта, гарма гарма нафта. Барем сиём кардан мегирем барои шумо. Ассалому алайкум. 07 сиёмка кун. Ако илтимос. 07 сиём кардам ку бура. Так, Toyota RAV4 хуб. Toyota RAV4 ин Honda Service дигам ина, Honda Service. Соли 2008 будааст, мотор 24 92 822 28 16. Ина. Honda Service дига одам марҳамат. Нолфа гирифтам кура, нолфа гирифтам вай соҳиб ай набудааст. Номери шумонам хайр занг бизан набошад. Е класс чанд шуд ака? 211 гуфтаси? Ина якти дига серви. Ина Lexus бинем бародаро. Айс. BMW қош Е6. Кени нейсон нейсон. Ака Mercedes 20 нейсон. Надидам неким брат. Салом, Карол се. Бошад сиём кунед. Кароли ҳам надидам рано. Сечка бинед ака. Хуб, сечка ҳозир дидам. Хай ҳозир инҷо бошад дига бо ябо дига мебинам. Некс харо аст некс харо. Сечка бине хуб. 131 нафар ҳастем рано. Якте лайка мезанем. 131 нафар ҳастем, якте лайка мезанем. Рӯи ким дубор мезанем. Ине. Ин 07 бародаро аст неки соҳибаш нест аст номераш мебинем. Мана марҳамат занг бизанед. 92 774 66 78. Марҳамат. 137 нафар раноя лайка бизанед. Тарафи Опел мегзанем оз ина. Имрӯз ва имрӯз мошино медарояд. Асаби камтар одамо кам, пага бисёр мешавад рано. Зепурс. Ассалому алайкум. Toyota Pulse гибрид хуб. Вале мебинем ага бошад дига чӣ мекунам. Соҳиба бошад бародаро нархша мегӯем. Агар соҳиба набошад дига гуфта наметонем. Номераш мебинем, занг зан нарх наоша худотон мепурсам. 155 нафар ҳастем радио, якте лайка мезанем. Сантифе ҳам ҳозир мегирем. Ауди будааст мисли будаш. Ина Ауди Q7 будааст. 4.2 мотор. Кени Opel харо аст мекени газм бикун. Реди Opel омада. Салом BMW. Се нишон те илтимос. Хуб, он нишон мете. Кени Opel нависе? Opel. Чӣ Opel бине? Opel бин. Чӣ хеле шав. Электромобил берун бошад, накун инҷо нест аст. На караван. Рӯи якум ду бор мезанем, лайк мебардем раднои мо. Opel Hatchback. Хуб, Opel Hatchback нишон медиҳем. Opel Hatchback инмо рети вай мешад, якум мешад ҳозир. Эрем навор мегирем. 191 нафар одам дар омадем бардоро. Барои экран ду бор мезанем, лайк мебардорем. Астраҷи, хуб Астраҷи ҳам нишон медиҳем. Яъне Hatchback дар соли 93 буд. Мотор 1.6 940 40. 92 940 40 аст. Харидоро марҳамат. Занг бизанед, нарх чанд пул мегирад. Opel Astra G. Opel Astra G. Ака лабу гиред. Ҳозир лабуям мерем борда. Шумо лайк задам бигирем борда. Мо лабуям мерем мегирем. Салом алайкум борда. 15 ҳаст. Надидам мумкин. Агар агар мумкин бурояд. Ина ашки караван дар омад якта. Фил бечка. Кенем Зафира соли 2014 будааст. Якта дига Астраҷи қафош ба. Якуши дизел будааст ин. Не Астраҷи, инҷа Астраҷи ҳам машина. Не ашка Версо, дута Версо будааст. Вектра. Хай кани нависем бародаро. Ака салом алейкум. Алейкум ассалом. Версо гире. Ина Версо. Ина Версо. Соли 2006 будааст. 98 38 84 40 якта дига. 18 соли 2007. Газай нест аст бензин. 11 857 93 93. Харидор бошед занг бизан нархи наоша пурсида бигӣ бародар. Астраҷи чанд сум? Астраҷи, Астраҷи, Астраҷи ягон соҳибдор шавем. Астраҷи соҳибдор шавем. Якта дига. Зӯр ай даромаду. Бурақ мечакад бар. Номер як ям борем мушкине. 175 нафар ҳастем. Рӯи якум ду бор мезанем бародар. Опел Караван нархаш хуб. Опел Караван мана Опел Караван. Опел Караван чанд шуд ака? 62 000 савдо мешудад. Сола чанд? Сола 99 ин ҳолати масала. Ин номеро 92 875 50 1000. Эшон шон чанд мегирад? На 63 000. Сола 99 мотор 1.6 ама. Ҳама трасса 1.6 92 875 50 40 80 001 50 40. Марҳабо. Так, Матиз несме автомат. Ҳаст вай тарафа. Оз мебинем эшам. Матизам мебинем радме. Ин лайкотон шах шуд ко бародаро. Ко рӯи экран ду бор бизане. Астра Ҷ чанд шуд деко? 63 000. Сола чанд брат? 98. Ина Астра Ҷ. Кемри се бошад ака. Хуб, ҳозир бошад мегирем. Ин Астра Ҷ чанд шуд ака? Намедонам. Ани монда. Нишонам. Зефире чанд шуд бра? 65 000. Мотор 1.8 ай? Мотор 1.8 65 000 сом. Ина. Харидор ҳастми? Документош хесони? Документош мана. Мотору, коробкаш механика. Тонировка, ама техосмотр ҳамаш ҳаст. Ина. Номеро чанд бра? 04 4 4. 457 4 4 аст. Зафире чӣ толба? Зефире як бор. 215 нафар ҳастем бародар ҷои ма. Рӯи экран ду бор мезанем, лайкем бардорем. Чихе мошина лайко бошад дига дар комментар нависед. Кемери дура бин ака хуб. Астра Ҷ Караван шавад. Астра Ҷ Караван. Астра Ҷ Караван унҷа рехта пахш дига. Ина инҷа дутта неки соҳиба нест, якто соҳибдор шавем бародаро. 218 нафар ҳастем бародаро, рӯи экран ду бор мезанем. Ҳамин лайк каме бардорем. 46 нафар лайк задиям. Раҳмат барои дастгириётон бародаро. Ина Караван мебинем бародаро. Сечка шанс бошад. Ҳозир якти да объёмиш 100 ҳамту красияш 65 000. Решапа даст 65 000. 28 нафар ҳастем бародаро, рӯи экран ду бор мезанем. Якта Астра Ҷ даромадем. Астра Ҷ тоза як даромадем. Эдом акун. Анами 4 5. Вай фери. Чанд бурда? Ина Хонда Серию даст инҷа бе. Бародаро. Хонда Серию 4 5 номеро подарка. Нархше бародар ҷои ма 120 000 сомон сосиан. Як фери марҳамат. Диску балони худай бародаро, ина ҳолати дугонаша ҳам нишон медиҳем. Шурӯ нигоҳ кунед, электропакет чорта. Салонаша мебаро. Ина коробкаш автомат. Хай мошинча тоза будааст. 120 000 сомон гуфтасиам, парктроник қафо ҳаст бародар ҷои ма. Ин номерашро бибинем, марҳамат занг занед. 92 889 78 20 харидорон марҳамат. Ин ҳуҷҷатош чӣ? Ҳуҷҷатош дама. 10 моҳ техосмотр, утилизация, тонировкаш ҳаст. 10 моҳ техосмотру тонировка дора бародаро. Астра Ҷ гирифтам ку радно, Астра Ҷ гирифтам ку. Ина ҳозир тарафи вай мерем бародаро. 255 нафар ҳастем бародар ҷои ма. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк каме бардорем. Чихе мошин лайк бошад, дар комментар нависед, мо ҳатман ба навор мегирем. Ин инҷа. Та инҷа. Акаҷон Хундай Аванта курсои 2008 бошад. Хуб. Хундай Аванта мегирем ҳозир. Тойота Королла ҳайми надидам, лекин брат, агар боши дига сразу навор мегирем. Ки Матиз пурсида буд ози ҳамиҷаба Матиз, ин тарафи Матиз омадем. Хай, навор гирем, Матизон нест асу бародаро. Омада инҷа будааст. 230 нафар ҳастем. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк мебардорем. Е, Матиз че менем, бародаро? Е, Матиз че менем? Чанд бошем? Коробкаи механика будаси. Коробкаш автомат че пурсидан. Инашам механика будааст. Ин автомат будааст. Ин шумо? Автомат ми? Коробкаш автомат ми? Чанд пуле? 42 ҳазор. Сола чанд? Сола 2009, 42 ҳазор сомон будааст. Ина, бародаро. Маҳкама? Ай чи? Коробкаш автомат. Ина, мошинча тоза будааст. Матиз, бародаро. Шевролет Матиз. Харидоро марҳамат. Номертон айме? Номертон айме? Номер телефон айме? Намонам. Караван шиш. Хуб, хуб, ганес. Ин инҷа бо Хундай Санта-Фе шава. Хуб, Хундай Санта-Фе мегирем, бародаро. Ин инҷа Лабо ҳаст, Лабо харо ҳаст, ин инҷа вай ҳай, Дамазо ҳаст. Кени нестем, бародаро, як бор ҳаминҷа гирем бирем. Ин бекласаш чӣ боша, бародар? Кемри 5 евро Европа шавад, хуб. Ҳозир тарифои ваям мерем, бародаро. Ако Портер, бин Портер навор гирифтам, канали Таҷ Авто мегӯяд. Лабу фаҳмид ако. Ин лабуҳо, бародаро. Кени якташа як нархш фаҳм чи кени чанд. Лабуям якша на як нархш фаҳм ако. Эй, шумо ме? Чӣ ягон соҳибай нест? Хайр, лабуча. Мошин вагон соли 2016, 92 245 00 08. Хелдор бошам. Алҳамдулиллоҳ, марҳама, бародаро. Хундай Сантафе шавад, хуб, раҷон, ҳозир мегирем. Ҳозир мегирем. 251 нафар одам ҳастем, бародар, дар эфир. Рӯи экран ду бор мезанем, родной ма, лайк мебардорем. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк мебардорем. Ва инҷа смайлику вай ҳаст, бародаро, серсича инои назанем, бародаро. Рӯи экран ду бор бизанед, тамом. Хундай Сантафе ягон одамдор шавем, нарх ношавса пурсида мегирем. Ин Хундай Сантафе будааст. Солаи 2015, мотори ду дизел. Салом алайкум, брат. Чанд гуфтасед? 180 ҳазор сомон. 180 ҳазор сомон гуфтасиан, савдо мешудад Сантафе сипсиё чорвиде. Ин харидоро ҳаст меравам ё? Харидоро. Харидоро марҳамат. Номер монам? Номер монам? 92 021 22 63. Марҳамат, бародарҷонам. Сантафе топ тоза будааст. Балончо шуд. Хеле марҳамат, бародаро, бо чихе мошина дар бошед дигар нависед. Ашка якта. Хуб. Хуб, брат. Полный фул, а? Полный фул мана хеле. Оли бо навор мегирам онда. Оли бо мегирам. 177 нафар сем, бародарҷон, бизанед лайк. 04 бин нест аст, бародаро. Акаҷон, Хундай албатта пурсен, соли 2008. Соли 2008 болотар мешавад. Ҳозир ҷо шуд акор соли 2008. Эй, навис намондастон то охир рафтан, бародаро. Ман инҷо ҳастем. 2008. 260 нафар ҳастем, бародарҷони ман. Рӯи экран ду бор мезанем, лайк мебардорем. Чихе мошина лайк мешавад, дар комментарий нависед, мо рафта рафта сиём карда мегирем. Акаҷон, кемри ду шавад, хуб. Кибо зелеси караван. Чӣ шуд караван? Караван оли мегирам бра. Ҳозир ман таклиф мекунам. Болотар ба караван. Бародар, заиба нашед, ҳамаш мегирем ҳозир. Неҷа мисол 246 одам неистосиям, ҳамаш якта якта рафта гирифтан накофи. Ҳозир мегирем ҳамаша, Нексиям мегирем, караванш. Каравана мегирам фам ку, Кемри 5 евро. Европейка ҳозир мегирем. 218 нафар ҳастем бародаро, якм ду бор мезанем, лайк мебардорем. Инҷа ин хел мошини боқа гир дар кор бошад, бо нависанд дига. Он нархо намоша ҳамаша мепурсем. Инҷа F бародаро. 220 нафар ҳастем. Салом. Прадо дизел 2021 нархиш. Пурсем бародар. Хуб. Прадо бозем. Санта Фе буд, незе будем? Туксон, Туксон, соли 2022. Мотор чанд ко? Мотора ду? Дуи дизел? 1,6. 1,6 турбо бензин. 1,6 турбо бензин будааст. Нарх чанд гуфтаси? 270. 270 ҳазор. Туксон бародаро. Бесключовой доступ бародаро. Дута дари пешаш. Ҳолати салонаша бинем бародаро. Кожаный салон, мультирул, монитор, старт стоп, инҷа бо оша коробкаоша бинем бародаро, бо кнопочный будааст. Ина. Кафоша бинем бародаро, парфюмка кафо ҳаст. Бо чӣ нишон кунам инҷа? Ина ин номерашон 92 612 00 07 хердоро, марҳама бародаро. 192 нафар ҳастем бародари ман, якте лайка мезанем. Хуб, инҷа Прадо соли 2000 чанд гуфтам бародаро? Соли 2000 яъне Прадо ки нависаги буд, сразу два гуфтам 2021. Соли 2021. Соли 2021 аш куҷо рафт? 286 нафар ҳастем дар эфир, яктаи лайка мезанем. Соли 2019 ин чанд бошад? 21 аш. 21 аш ҳаст мешавад? Мардум ҳама ине ки ҳаминҷа бародар. Соли 2019 шидам 21 нест аст. Ина меномер яхт мебурем. Ҳаёта аввало мешавад. Хуб. Ҳаёта аввало. Ози бошад мегирам бародар. Аввалон бошад мегирам. Ки бозор дорем ки мошино. Hyundai Avanta курсани соли 2008. Аванта вай тараф дорад, ози агар равам тараф мегирам. Ҳамаша ман ози рафтосиям караван ба рафта рафтосиям ози мегирам. Ина Кемри. Toyota Camry. А, номерашам нест аст. Кемри, Кемри, Кемри. Ози болотар ба якти дига ҳай. Аввал кунчи. Таҷ авто. Зе нависим мека. Таҷ авто нест? Зе? Таҷ авто. Таҷ? Таҷ авто. Авто. Вай, а, суғд. А, суғд. Ютуб мефат? Ютуб, суғд авто нездам мебрат, Таҷ авто нездам, дута канал. Таҷ авто, а? Суғд авто нест, эфир авто. Соҳибаш нест аст, мошина. Мана Санта Фе. Соли 2014. Вагони. 92 725 00 24. Хайдо боши занг зан ки нарх набоша. Гуфт шамп мажа. Инҷа бо. Ҳозир досиам ку брат, ҳозир агар пешам бурам сразу мегирам набоша, акҷо гирам охи. Кемри 5. Кофта гап. Нест аст инҷо. Кемри 5. Воқеан Кемри 5. Теги навес медонем, меён якам ҷо. Санта Фе Макс Круз. Вай тарафа брат. Оҷа теги навес даромадан инҷа Опело ме ашки пашки рехта кафта. Я Санта Фе будааст. Суда абда нафар бародаро. Лайкотон су шуд лекин. Рӯи экран ду бор бизане, рӯи экран ду бор бизане, мена. Тойота чиам пурсек битон. Avensis. Ина мотори 1.8 соли 2008 92 751 00 03. Хайдор бошам арама занг занг. Караван ҳозир каравана аввал тараф мегирам, бародар инҷа қимат. Караван тасаввур ку аввал тараф мегирам инҷа қимата. Теги навис кама қимата мекунам. Ошуни тоза де бозоро асби қимата. Сонча бинед. Honda Civic. На, Honda Civic тозаш. Тербили сери асми. Тоза шуни. Ина FT XL X-Drive бурдам. Ина FT шо бинед, топ тоза будам FT. Ина FT. Яъне FT бинед. 316 нафар ҳастем дар эфир бародаро, экран ду бор мезанем, лайкем бардорем. Экран ду бор мезанем, лайкем бардорем. FT бинед. Соли 2015 92 770 27 00. Ина мошинча топ тоза бародаро мегиред ане. Аз зеке мегардад. Toyota Versa. Toyota Versa миш хе. Ягон мошини зур. 65, 65. Opel брат. 65 ро Opel. Не, F-тача сола 2011. 160 ҳазор. Салом, Мерседес, банан, нест аст брат. Мерседес, банан нест аст. Ки Спортеш се. Ина ки Спортеш. Нархаш ҳам ки Спортеже. Ако чанд си? 135 солашам. Соли 2014 135 ҳазор марама. Спортеш. Хуҷанд, ҳо Хуҷанд. Як. Декора гӯшан бошан як рӯз тақсим бас тамом. Ина як лава даромад. Санта Фе нишон додам ку брат. Ина як Санта Фе набошад. Ина дута Санта Фе. 15 дизел. Ина дизел 15. 92 750 01 01. Ина ҳар душам саф сафед бас. Занг зада бу нарх набошад пампоча. Кемри ду недам неки. Кемри ду боши дега сразу навор мекунам, кемриё чота кам бародаро. Ҳама кемриё баличку, кемриё кам бародаро. Corolla се нест аст. Зоте Т. Зоте берун бошад не дакун инҷо нест аст. 07 чи 07 07 оли гирифтам ку. 07 чата қимат шуд 07 мебарам. Хундай Аванта соли 2008 гуфтам ку брат, ҳозир яган ҳамин апешам бурдагам мегирам. Чанд бор навистам, ҳозир мегирам. 181 нафар ҳастем бародарҷон. Ҳамин лайк ҳамин асад гузаронда наметавонем мерадноем. Ку ҳамҷа бародар нависекта караван. Опел караван ме. Кени навистам. Да ҳафтанин Таҷикистон. Мерседес банан нест аст брат. Караван шавад ако Опел. Хуб, ина караван гуфтам. Ҳозир не каравани об пурсим чи? Кени ашки караван бурдан мешавад меранду. Опел ашки караван инҷа караванҳои расой ҳасту. Соҳибошон нест аст. 99 будааст. 1.6 пассой, газу бензин 92 020 06 86. Якти дига караван 99 1.6 газу бензин 92 820 25 00. Ашка караван чанд суд екам? 85 ҳазор сомон. Мотор чанд ина? Мотораш чанд? 1.8 финтур будааст ина. Коробкаш автомат бардор, электропакет. Пробегаш чанд ина? 258 ҳазор пробег дорад. Ҳолати қафоша бинед. Телепорт. Бародар як зоте бинед ҳаст дар бозор. Бошад навор мегирам, брат, ҳозир надидам ҳозирашта. Toyota Verso чанд? Toyota Verso аз 100 та мехе де 100 та 105 та 100 та мехе. 105 та будааст. Оз съём кард. Хундай Аванта. Озе, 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 ем Хундай Аванта мөр пурсидем бародар, оз мегим, мерем, мегирем. Аванта ягонта съём кардем? Караван чи шавад? Ози караван гирифтам ку? Ё шумо хоб буде? Не, дута дига караван бошад. Караван. Ина караван. Ина караван. 99 будааст, мотор 1.6 парасой, 92 798 46. Ина каравани. Расо, марам. Салом алейкум. Kia 5 не не төр төр нестам бародар, Kia 5 K5 нестам. Баъзеҳотон менависам одам ӯ мемехоҳад чи хеле мошин бошад дикам. Караван. Караван гирифтам. Нархша ҳозир ҳама инҷа мепурсем. Одам айда будааст. Нархша ҳама инҷа мепурсем. Кени он каравани. А, она пурсим чи або? Ин чанд гуфтаси? А, ма чанд гуфтаси? 65 ҳазор. Соли 99 будааст, 65 ҳазор сом. Ин мошин 65 ҳазор сом. Кени инеку айтра мерем бародар. Салом алейкум. Ассалом. Вектора бин. Вектора, ана вектора. Ана вектора, мана вектора бародар. Эй вай будааст. Хаҷибек будааст. Ин диди Хаҷибек. Чанд буд Хаҷибек? 52. Сола 96, 97. 96. Ина Хаҷибек. Сервихаро бошад марама. 120 ҳазор. К5 ё Оптима ми? Кени? К5, К5. К5 не. Рафт савдошун дида шуд бай. 250 нафар ҳастем бародаро. Рей кунанду бор зан лайка асал бол кунем. Ина мошин боз якта якта дар омадан сар мекунад. Молодец брат, миннатдор. Хуб гап нест бародар. Hyundai Avanta яъне Сангилев Сайфиддин. Салом алейкум. Яъне панҷта Нексия будааст инҷа, ҳамааш фурӯшӣ бо нархи арзон бародаро, харидор бошад марҳамат. Якта якта нахношамаша гуфта мегузарем. Охир ба номерашо мебинем, марҳамат занг бизанед. Якта, дута, сета, чорта, кани панҷумаш. Мана ин сафед панҷумаш будааст. Кани чанд пул ака? Нархш якта якта гӯчи? 35 000, 35 000, 32 000 будааст инаш. Ваш сафедаш чи? Сита. Харидоро бошад марҳамат бародаро. Номеро мебинем, марҳамат занг бизанед. Чанд номер? 49 46 1. Харидоро марҳамат. Ҳамин одам Нексия фурӯш, любой Нексия ёфта метавонад. Марҳамат. Хуб, галати кун. Инҷа RX 350 будааст. Ин RX чанд сид ака? 130 солаи 2008 ё 7? 2008 4WD. 2008 4WD будааст бародаро, ина. RX. Yazın. Ина бародаро, Аванта пусте бутон мана марҳамат, аз ин Аванта ин траф ҳаст. Аванта солаи 2008. Ауди чанд кусте ко? 90 000. Ауди че бинем бародаро? Ауди Q7 мегӯяд. 90 000 сомон бародаро. Харидоро ҳаст ми марҳамат. Ина Q7 ин. Q7 техосмотр утилизатсия дорад. Ина ин рақамошон 11 171 81 81. Ин бесключевой доступ 4 та драйв даст бародаро. Ина 4 та электропакет, регулировка боковинка, кожаный салон, сиденье шлиф будааст. Ина ин. Ина бародаро. Пробегаш 163 000. 163 000. Q7 бародаро. 90 000 сомон гузоштам, савдо мешавад бо. Партнои қафо ҳаст. 4.2 меяко? Мотор 4.2 будааст. Расход чӣ ҳисоне? Расход 15 литр дуни шаҳр. Дуни шаҳр 15 литр. Далия бо камтар бигсан? Рақамошонро гуфтем бародаро, марҳамат скриншот кунед. Харидор бошад занг занед. Ховарда метавонам гуфтем. Ина. Марҳамат бародар. Шаста мешудааст ми? Фраза нейсад. Мана занг занетон бародаро, мана бо савдо кунитон. Так. Opel Opel Avanta сола 2008. Avanta солаш Avanta кӯно ай ми? Яктан мижисос. Сола 2007 будааст. Мешани брат Avanta. Раҳмат, хуб гамаст. Пожалуйста, Toyota Corolla Verso. Toyota Corolla Verso уже гифтекумо. Мана Avanti солаи 2007 1.6 мошин бензин 92 сета 808 92 00. Харидор бошӣ марҳамат бародар, занг бизан, нарх набошад. Соҳибай нест аст, якта ҳамин будааст неки. Онҷо якта дига сафедай. Намедонам. Чиш. Соҳибаш ҳаст нест. Бародар капай ми? Капай мана инҷа ин Оптима будааст, К5 мана К5. К5 солаш чанд бошад ина? Солаш 12 будааст. Эй Оптима будааст бародар, ина К5. Ина Оптима, эй инаш Оптима, ин К5. Рӯи кун дубор мезанем, лайк асаб мебардорем бародар. Чун якта дига К5. Солаш 2014 Оптима будааст нам. Сол 2004 будааст мотор. Очки Аванта инҷа якта дига. Инҷа якта дига Lexus. Кени. BYD нархаш чанд? BYD нест аст. Вайди нест аст. Лекин ду бор мезанем, лайк мебардем, бародаро. Ин рақамошо мебинем, марҳамат. Соли 2016 даст, К5, 1,6 дизел даст, 97 48 73 43. Марҳамат, занг бизанем. Ина вай ҳафта гирифтем да. 160 нафар. Бизанем лайкотонро, бародаро. Раҳмат. Хуб. Chevrolet Malibu, 127 нафар аст. Карнавал чанд сум? Карнавал арзонаш Карнавал. Алло. 150 та 160 бародаро. То навороташ нигоҳ карда, Карнавал соҳиба нест аст. Ин Санта-Фе соли 2014, вагон. Чанд буди Санта-Фе? Ина якта дига Санта-Фе, солаш 18 ҳафт каса. Ина бародаро, лайка сатка монда. Якта дига Карнавал будааст инҷа. 100 чанд такси буд? 190 такси буд. Hyundai Solaris. Чанд буд? Solaris ми? Zafira аби. Zafira ауз дидам, брат. 65 зон. Яъне бародаро, як се нафар ҳастем, бизанем лайк, асал бардора. Канал обуна мешем, бародаро, касое ки нав даромадед, канал обуна мешем. Toyota Vitz. Ҳами? Нест, надидам. Vitz не, надидам, брат. Toyota нишон тидака. Хуб. Toyota ҳеч хелеш нишон тиям, брат. Toyota чота кам шудааст. Мен бозор намедонам. 109 нафар ҳастем. Бизанед лайкотон. Манам худам Хуҷанданда бегони будам. Е шахса мебарад, сабсифидар. 140 нафар. Мерседес Гелик нест аст. Chevrolet. Инҷа бо мошинҳои тоза тоза аст, бародар. Таҷикистон ебра. Ассалому алайкум, Хундай хо чӣ шуд? Шуд ака. Хундай чӣ хеле боша, брат? Хундай Санта Фе, Хундай Аванта, Туксон чӣ хеле боша? Ин тараф мошинои вайде, баҷон. Мошинои тоза тоза, ино вагоне. Ва вагон меберам инҷа. Савдо мекунем, Санта Фе чӣ бародар? Гирифта буд. Салом, Мерседес банан. Мерседес банан нест аст. К5 бинем, бародар. Ин Е класс. BMW F2. Ин Зефирича нав даромадааст. Зефира ду. Ана Зефира ду. Опс бас. Я берун оё бинем, чи электромобил аст. Toyota Corolla. Toyota Corolla версия дидам, кула. Audi A6. 6 будааст. Ина ин банан будааст бародаро. Берун ба банан будааст. Ина. Мерседес банан ки нависеги буд. Селеш 63. Банан ки пурсеги буд марҳама банан. Сеп сиёҳ будааст. 92 747 77 88. Хело марҳама. Мерседес банан. Не, ай пешам гирем. Мошчи буқаги буқаги ҳамаш инҷа будааст. Audi A6 Toyota Camry. Чанд мегирем? 5 мегирем, чанд мегирем бародар? Ана Santa Fe инҷа буд. Инҷа K5. Lexus RX 350. Mercedes. Электромобил будааст. Ана Camry. 5 ми чи? Бем Camry чанд ме? Camry чанд? Camry 4. 4 ай. Чанд гуфтаси? 175 савдо мешавад. 175 ҳазор бародаро савдо мешудааст. Camry 4. 5 пурсидед, ина 4 ёфтем. Я дурношам нишон тиям чи? Бебени салом бародаро. 4 электропакет. Центр замок, регулировка боковинка, лифт сиденье, коробкаш автомат, кожаный салон, монитор. Пробегаш, пробегаш чайна. Пробегаш. Пробегаш чанд? Пробегаш чанд? Ҳолати салони қафоша бинем бародаро. Партони қафо пеш ҳаст бародаро. Мошинча тоза як сип сиёҳ. Нархаш ҳам була кунам. Нархаш. 180 савдо мешавад. 180 ҳазор сомон фтисян савдо мешудааст. Хелдор бошдон марҳама. Номеро чанд? 747 747 77 77 88. 88 92 ки? 77 77 88. Хелдор бошдон марҳама. Хеле боше мошин гирем. Инҷа Toyota Camry 6 мешавад. Ана мошинча бинем бародаро. Camry 6 аст. Camry 1 2 3 4 5 ма сарфа намерам. Рости гап. Як диди ки Camry. Camry омад бомбаст инҷа. Ина Версо. Яъне родноё. Мерседес нест аст гелик. Гелик нест аст. Кани ҳа родноё лайка бизане. Кия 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 ҳаст инҷа? Кия ҳаст ме? Нест аст кия. Кани бародаро якта лайка мезанед, видео поделиться мекунед, чӣ хел мошина дар кушад дар комментар нависед, мо ҳатман ҳозир навор мегирем бародар, навораш дар ними канал мебурояд. Шумо дар комментар нависан гиред. Боқӣ ҳама каса дар амони Аллоҳ бошед бародаро, ҳаматонро хайр.